Мара даста тез абгар. Сарте безорум ай даст. Ба ман ки безор нестам агане? Ба безори чо кунам охи? Безор. Я хеле гап мезанӣ ки мегӯё ки ман сида зор макам хеле доғум ки бибинем та. Зор нести на ё дигар наби ман. Ино ина як гургет бихӯра ки хабар дар байни кӯҳо биёя, фаҳмидӣ? Трам бихӯр я ҷои хитима. Фаҳмидӣ? Трагимша, ман безор шудагим айта. Ман ахтирам хеле вақти хушқатӣ надидам ки вақтам хуш шава. Э на ё дигар, на биё на гавза. Брагимша, брае. Безор шудам, безор. Эй, дай пчо баланд баланд дод назанай, шефа настроениёш нестай. Шефа настроениёш нестай? О. Этимша, бражак. Олибер ту, Олибер. Олибер тай дасти чим я? Гудаки динаги, ман пушти ту ку конус касра мекушум. Шеф, шеф, мара задам. Ки? Я мардак онҷо буд, гуфтум баланд гав назан, мара шапалоқ зад. Кучкар? Ҳа. Ма бура бикуш кия? Самандар! Ҷабиё! Ҳозир раис ма, ҳамҷа бесту. Ҷабиё. Ман пушти конус касра мекушум. Рост нест? Гудака ки зад? Гудака? Ҳа. Инами я шапалоқ зад. Ту задӣ? Ман назадам, худат заде шуку. Э, мара гӯш кунед, гапа кам кунед? Раис насане надора. Охирон хоҳишона мегем? Ман мекушум то. Э, айки сар кунам. Айки сар кунам. Айки сар кунем! Ай. Айки? Ай, нами ҳеҷ хоҳише дора. Мара гӯш кунед. Ҳозир ман шефа мерам мепурсам. Ай кадоми дуга сар кунед, ай ҳамун сар мекунам. Тайёр шавед шумо. Хоҳишотон ай? Ва, даё то мегирем. Рост бе! Бо шумо гудака мезанед, не? Шеф, шеф. Ҳо. Ду нафарам. Як духтар, як бача. Гуноҳшона ба кала намегиранд. Гудака задиян. Чикор кунам? Кучкар, медонӣ ки настроени ман нест. Хоб? Рав хоҳишҳои охиршона фаҳму. Тамом, тамом. Устабак! Ҳа! Раис гуфт ки ай духтар сар кунем. Хоҳиши охирон та. Хоҳиши охирон. Хоҳиши охирони ман ҳами ки я дӯст дорум хизматҳои бениҳоят хуб кардаге. Мегум ҳамуро я бор бибинум ба бумрум. Дӯст мегам. Дӯст қиматтарин ай. Ю ай сар мекунем. Раис чӣ медонам? Майлиш ва ай ӯ сар ки. Мара гӯш киё. Дӯст мега ай сар мекунем. Хоҳиши охирон там гум мекушемод. Хоҳиши охирон. Хоҳиши охирони ман ҳами ки? Ҳа? Ҳами духтар. Ҳа. Дӯстша надида букушенша.